10 июн асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомали Раҳмон дар ҳошияи конфронси сеюми байналмилалии оид ба 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор солҳои 2018-2028 президенти гурӯҳи Бонки Исломии рушд доктор Муҳаммад Сулаймон Алҷасерро ба ҳузур пазируфтанд. Дар рафти мулоқот масоили ҳамкории Тоҷикистон ва гурӯҳи Бонки Исломии рушд баррасӣ гардид. Тоҷикистон Бонки Исломии рушдро яке аз шарикони муҳими худ медонад ва мо аз ҳамкории судманд бо он қаноатмандем. изҳор доштанд сарвари давлат муҳтарам Эмомали Раҳмон. таъкид гардид ки Бонки Исломии рушд ҷиҳати татбиқи лоиҳаҳои афзалиятнок дар Тоҷикистон то имрӯз дар ҳаҷми $916 миллион маблағгузорӣ намудааст. ҳоло аз ҷониби бонк дар ҳаҷми $237 миллион 7 лоиҳаи сармоягузорӣ дар соҳаи энергетика, нақлиёт, обиёрӣ, маориф ва тандурустӣ маблағгузорӣ мешавад. ҷонибҳо зимни суҳбат масъалаҳои густариши муносибатҳои ҳамкорӣ дар соҳаҳои энергетика, саноату кишоварзӣ, нақлиёт, ташкили марказҳои логистикӣ, рушди сайёҳӣ, бонкдорӣ, коҳиш додани таъсири омилҳои беруна ба иқтисоди Тоҷикистон ва идомаи ислоҳотро муҳокима карданд. дар ин робита сарвари давлати мо ба роҳбарияти бонк барои иқдомот ҷиҳати маблағгузории татбиқи лоиҳаи сохтмони нерӯҳи барқи обии Роғон изҳори сипос намуданд. дар рафти мулоқот алоқамандии Тоҷикистон ба идомаи ҳамкориҳо бо бонк дар доираи стратегияи ҳамкории дуҷониба барои солҳои 2023-2026 созишнома бо корпораисияи байналмилалии исломии маблағгузории савдо ва барномаи дастгирии стратегияи миллии рушди маориф таъкид гардид. дар шароити имрӯзаи тағйирёбии иқлим истифода аз энергияи сабз, рушди иқтисоди сабз, рақамикунонӣ ва ҷорӣ намудани технологияҳои сабз дар соҳаҳои гуногуни иқтисод зарур шумурда шуд. дар рафти мулоқот ҷонибҳо ҳамчунин оид ба дигар масъалаҳои мавриди таваҷҷӯҳ табодули андеша намуданд. пас аз мулоқот бо президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомали Раҳмон, президенти гурӯҳи Бонки Исломии рушд доктор Муҳаммад Сулаймон Алҷасер зимни мусоҳиба бо намояндагони васоити ахбори omma андешаҳояшро аз ҷумла чунин баён дошт. I have just had a great meeting with His Excellency the President. ба иттилои шумо мерасонам ки қаблан ман бо муҳтарам ҷаноби олӣ вохӯрӣ доштам. ҷаноби олӣ маро пазируфтанд ва мо имкони як суҳбати хеле самимӣ доштем. дар ҷараёни суҳбат муҳтарам ҷаноби олӣ ҷиҳати таърихи тайкардаи Тоҷикистон ҷиҳати рушди иқтисодӣ маълумоти хеле васеъ ва амиқ доданд. ҳамзамон муҳтарам ҷаноби олӣ ҷиҳати афзалиятҳои Тоҷикистон барои оянда низ фикру андешаҳои худро баррасӣ карданд. бонки рушди исломӣ таи солҳои зиёд бо Тоҷикистон ҳамкории хеле зич ва судманд дорад. ин ҳамкориҳо бештар аз $900 миллион амрикоро дар бар гирифта бештар аз 100 лоиҳа татбиқ гаштааст дар Тоҷикистон ва мо аз ин ҳамкориҳо хеле қаноатманд мебошем. яке аз лоиҳаҳое ки имрӯзҳо мавриди мулоҳиза ва баррасӣ қарор мегирад, ин лоиҳа оид ба дастгирии Роғун мебошад. дар доираи ин ҳамкориҳо аз ҷониби фонди рушди араб $400 миллион дигар низ сафарбар карда мешавад. маблағҳое ки сафарбар карда шуданд соҳаҳои энергетика, нақлиёт, маориф ва дигар самтҳои муҳими рушди Тоҷикистонро дар бар гирифта буданд. мо итминон дорем ки ин ҳамкориҳои судманд васеъ ёфта ва ҳамчун як даъват барои дигар алоқамандон, барои дигар маблағгузорон хизмат мерасонад.